شهریارا دل از تو کندم ولی ندانم. тоҷикистон сарзамини кӯҳистон аст. маҳз дар деҳот зиндагӣ намудани қисмати бештари мардуми кишвар сабаб гардида то аз кӯҳантарин ҳангом то ба имрӯз фарҳанг, таърих ва касбу кори бобоӣ нишон бимонад. ин навбат мо баҳри омода намудани барномаи кӯҳандиёр роҳ пеш гирифтем сӯи ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Нафтобод. таърих ва фарҳанг ифшокунандаи ҳаёти ҳар як халқият ба ҳисоб мераванд. ин аст ки мо аз саҳифаҳои таърих вобаста ба зиндагонии ин ва он халқият маълумот мегирем ва аз фарҳанги он мардум муайян карда метавонем ки дар кадом ҳолат зиндагӣ карданду барои худ чӣ гуна зиндагӣ сохтанд. бинандаи азиз салом, барномаи навбатии кӯҳандиёр аст ва айни ҳол мо дар яке аз деҳаҳои ҷамоати султонободи ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем ки бо номи Нафтобод машҳур аст ва ин деҳа албатта ба мақсади Нафтобод ном ниҳода шудааст ки рӯзгори дар ин минтақа яке аз конҳои нафте пайдо карданд, вале то имрӯз ин кон ба коркард оғоз накардааст, яъне он пӯшида шудааст. мақсади мо пиромуни ин кон сухан кардан нест. мақсади мо пиромуни ҳунарҳои мардумии қисса кардан аст ки дар анаҳамин деҳа имрӯз рушд карданду ҳунармандон баҳри мардуми ин минтақа хизмат мекунанд. деҳаи мазкур баландтар аз дигар деҳаҳои атроф ҷой дорад. инҷо беш аз 100 хуҷагӣ зиндагӣ менамоянд ки аслан машғулияташон киштукор ва чорводорист. баъд изҳор дошт ки дар ин диёр заминҳои обӣ нестанд, зеро мардуми инҷо барои истеъмоли об душворӣ доранд. обе ки баҳри истеъмол пайдо мекунанд аз чашмаи ҷорӣ мешавад ва дар макони хосаи ҷамъоварӣ одамон бошанд бо навбат ва меъёри муайян обро тақсим мекунанд. яъне мардуми инҷо ба қадри ҳар қадраи об мерасанд. инҷо заминҳои лалмӣ зиёданд ва мардум имконияти хуби чорводорӣ доранд. дар баробари кишту кор ва чорводорӣ инҷо мардуми ҳунарманд низ ба сар мебаранд ки баҳри ниёзи мардум заҳмат мекашанд. усмонако абдуллоев яке аз он шахсони ҳунармандест ки ҳамроҳи бародаронаш ҳунари чӯбкориро аз падари хеш омӯхтааст. солҳои ҷавонӣ ӯ ба ронандагиву оҳангарӣ машғул шудааст, вале чун дар саломатии худ мушкилие эҳсос мекунад, ӯ ба чӯбкорӣ машғул мешавад. пеш отам ёд гирифтем ва охирин союзда 93 солҳо отам вай мекард, зин метарошид, айвай қизиқ ҳавас кардем, ёд гирифтем, оҳангарем ёд гирифтем, айрӯи касалӣ намекунам. баъд колхоза тракторчӣ будем, баъд бекор вақти зимистон сезон кор тамом мешид, аммо ёд мегирифтем амра. худорамади отам ҳам оҳангар буд, ҳам хеле зинтарош, ҳамаашо ёд гирифтем, ҳамаро мекунем. кори аслии имрӯзаи ӯ зин сохтан барои аспҳост.
зеро дар ноҳияи рӯдакӣ асббонӣ яке аз машғулиятҳои назаррас аст ва шумори асбдорону човандозон зиёданд. ба эҳтиёҷи онҳо ба зину лаҷон ва банд бештар аст. ба ин хотир усмонакҳо ин пешаро интихоб намудааст, то аз кори хеш зиндагии худро пеш бубарад. ай бед мешава, якум созиш сабук меоя, ҳам чӯбш қаиш бақувваттар мерава. Лекин авай чормағзам мешава, чормағзами вазми қупалтар меоя, вазми меоя. Хела алавҳида тарошида, баъд якдигаристе мечаспонем, баъд ороиш додан пас вай мекунем. Пай мечаспонем, ҳамин ҷои пайванда. Пайванда мечаспонем, баъд пӯст мекашем. Дида истода ки ягонта мех неста, иҷодаам неста, пиҷода пайванда нест. Лекин пӯста мехкати мечаспонем, мех майдакати. Яктиш агар ҳамин на вай кини ҳамин беҳичи боша, ҳар як-ду ҳафта мерава. Барои чи заготовка мекунем, тайёр мекунем, то вай часпондан адел мечаспонем. Калон боша якта меша, набоша дута сета. То вай тайёр кардан, қоқ шудан пас ба мечаспонем. Қоқ нашава ин намечаспа, килей намеқапа. Ширеш афтода қоқ мекунем, баъд вай мекунем. Агар тар боша ми тарошида нимтайёр карда мепартоем, ососта қоқ шудан мегира. Бисёриш ҳам лёжиш боша ҳам қоқша меорем. Чӯбои қоқ кидем ҳар ҳафта якта, дута ҳам хел соб кунем, як солда ай 3 моҳ 4 моҳ ҳам хел мекунем. Тирамо сар мешавад то бухора. Мавсими ҳамин бузкашӣ ҳамон тамом шид, ям тамом мешавад. ҳар як зине ки сохта мешавад вақти муайян дорад. аз 1 то 2 ҳафта машғулият лозим аст то як зин омода шавад. зинҳо низ аз рӯи қаду қомати асб ва хоҳиши фармояндаҳо гуногун мешуданд. ҳама ҷо меоям, панҷа меоя, кулоба меоя. хай мегира меравам, вай дорам. хай ҳурмат мекунам, хай барои чи соз мега одамо. асбои ҳар хеле мекунем, калон, майда. ин асби маҳаллӣ. асби калон дам мекунем, асби калони Россия овардаги. анамонам заказ кина мекунем, набоша асби маҳаллӣ аслан. ваҳо бисёр ғавси бадан калона. бузкашиҳо сабук вай чақон вай мебиёя. вайҳо вазмин меоя боркаша. қолиб дорем мо. таваккалӣ намекунем. як қолиб соз кардагим, болои вайда ҳамин таҳанги вай дастак мегам, сохта вай мекунем. баъд болошта вай мечаспонем. як рӯз қариб 3 рӯз дам меравад. пеш як рӯз пеш часпонда мемонем. баъд қафоша қабдал меган, кавсараша. хеле вай мекунем. хай меҳнат қиин ай, хай мешавад мекунем барои ай бобо мондагӣ бекор истодан чӣ фоида? фарзандҳоам як калони а. ин калони ҳам кам кам ёд гирифтаги ёрдам мекунам, худшам мекунам. болошта чихол мепӯшонем, ва купчик мега. таиш зина. ина пуштангай. болои аил. ҳозир
میکنیم. همه همین ظرفای زینه که در اینجا شدن جمع آورده شده همش شما میدوزید؟ نه این ندوزدیم. زین ایمای یک بچه های وایده میدوزه جای بودم میگه همینجا میدوزه. اوه این کوپچیکش این زینش خود من سوختگی من یا 5 سال پیشتر نبینید خیلی بعضی استودگی رنگ چرم کشیدگی برای همین اسب کرده. اوه من ببینید بعضی استوده نبینید چرم کشیدگی خیلی تایوشه نبینید tak این خیلی زین میشود اما چوقاق تقریبا من همین یک زین چند سال صحت میموند گویا؟ اگر نقض نگاه کنی یا عمر آدم میبره ممکن نبره غشتر میمونه افتاد نسوزونه میره میسته سوید همین نمگریده نمونه تو نمیپرتویه جای قوق باشه خیلی میسته چند سال شده رنگی موه بچه زدن میگردن نبینی قوقه همین خیلی زین میشه نه بید است اوه بید من ببینید خیلی وزمین هم نیسته سوزه دل از تو کندم ولی ندانم دیگر گریزم کجا گریزم. در قطار دیگر مشغولیت ها آهنگری کاری دشوارتر است، زیرا نه همه قدرت دارد تا از آهن یک اسباب سازد و یا تواند روزی دراز با قوه دو بازویش آهنهای کج و ناهموار را هموار سازد. در گذشته تنها آدمان آهنگر تا 40 نمود کسب و کار داشتند. مثلا یکی چوب می ساخت و دیگری بیل، یکی کرد می ساخت و دیگری قلف. ولی با کم شدن شمار آهنگران در کشور همه این بخشا به عهده یک نفر افتاد. یعنی کسی آهنگری می نماید باید تمام تجهیزات آهنی را بسازد. عبدالقادر برادر عثمانک می باشد. هرچند استخوانه وسیع و برهوا ندارد ولی در این مکان همه روزه با قوه بازوی خیش محصولات آماده می کند. برای مردم اسباب روزگار، کرد، بیل، تبر، تیشه و نعل و میخ می تراشد. اصلا محصول او را همدهگان و آدمان همسایه ها می خرند و چون ضرور می داند نمونه آنها را تا بازار ناحیه رودکی برده می فروشد. زندگی هم همین گونه است. هر اون چیزی داری و ساخته می توانی آن را می توانی به بازار براری و با نرخ معین بفروشی. آهنگ چی میشه؟ نال میکنیم، کرد میکنیم، دوست میکنیم، گلمیخ میکنیم، با سولخ میکنیم، تاور میکنیم، چیزی آهنگ همشه میکنیم. اصلا مردم برای چی مراجعت میکنن؟ بسیار حاضر این وقت نال میپرسن. وقتی داراد دوست بسیار میپرسن. دو تا بچه هم شکر خدا هم کوالزانی را وای کرده، کوالش رسیده است. یک تاش هم نال پال کرده است. ما پدر ما یاد گرفتیم، هم که روز گذارانده استیم. خدا خواهد وای هم همین رزقش میآورد. فرزندان برای آموختن دیگر هنرها پیشرفت کردید؟ خواهد چیزا قزق داره وای هم کرده است. اینا هم کرده است کم. برای همین آهنگر بودن بیشتر چی داشتن مهم است؟ قوه بسیار، دانش خوب، نگاهی تیز و همین چیزی دیگر. باید همش کم کم باشد. همین یا چرا دیده همین در همین چی بمانه. این هم رنگی علم ایده. همین سر تا چی باشه همین را گستاسته میکنی.
дар баъзе ҳангом ба ӯ писаронаш ки ҳанӯз мактабхон ҳастанд кӯмак мекунанд. ӯ мегӯяд дар назди ман ҳузур доштани фарзандон хуб аст, зеро корро мебинанду ёд мегиранд ва аз ҳама муҳимаш пас аз ин ба қадри зиндагӣ мерасанд. вақте мо дар деҳаи Нафтобод будем, бародари дигари Абдуқодир ки ӯ ҳам ҳунарманд будааст дар деҳа набуд. ба ин хотир натавонистем ба устохонаи ӯ равем ва аз машғулати ӯ огоҳӣ пайдо кунем. дар деҳаи Нафтобод ба ғайр аз 3 бародарон ки Абдуллоевхон номшо мебаранд, дигар устоҳо дар бахши зинтарошиву оҳангарӣ нестанд. ва ин мардони ҳунар кӯшиш доранд то ҷавононеро ки хоҳиш дошта бошанд ба ин кор ҷалб созанд ва онҳоро ҳунар омӯзанд. мана хеле ки мо дар ҳамин яке аз деҳои дурдасти ҷамоати деҳоти Султонободу қарор дорем. аз ҳунарҳои мардумӣ мана гувоҳи корҳои дастии ҳунарҳои мардумиро мана ҳамҷа дида баромадем. албатта инҷа ҳунарҳои маҳалла аз 150 хоҷагӣ зиёдтар хоҷагӣ зиндагӣ мекунанд. албатта инҷа ҳунарҳои мардумӣ мана устоҳои оилавӣ дар ҳаминҷо ҳузур доранд ки акаи Усмон Алӣ, акаи Абдуқодир. ҳунарҳои мардумӣ оид ба амин лавозимоти мисол асп. агар мардуми инҷа бисёр сара бо ҳамин асп шуғул дорад, барои ҳаминам ин устоҳои ҳамин хеле оилавӣ ҳастанд ки амин касбҳоро аз падару бобо омӯхта омаданд. мана дидем ки мана аз намуди зинтарошӣ, намуди мана оҳангарӣ ки мана чизе ки ба лавозимот аз мисол наҳалу гулмех мисол мана монанди корд, дост ки чизе ки дар ҳамин хоҷагӣ истифода бурда мешавад. албатта ҳамино ба мардум тайёр карда мисол ки пешниҳод мекунанд. дар тамоми деҳоти кишвар ҳунармандон ки маҳсулашон барои зиндагӣ лозим аст фаъолият мекунанд, зеро кору рӯзгор ва талаботи зиндагӣ ҳамеша ба асбобҳои лозима ниёз меоварад. ба ин хотир ҳамеша маҳсули дасти ин шахсон харидор дорад. дар тамоми ҳамин маҳсулотошон дар бозор мебароранд. мана ба ноҳияҳои биёвон, ба ноҳияҳои ваҳдат, ба дигар бозорҳо бурда мефурӯхтанд. зиндагӣ мисол аз ҳамин ҳисоб рафта истодааст. ва бисёр маҳсулотҳои мисол ки ҳозир ҳамин соли ҳунарҳои мардумӣ эълон шудагӣ, мана мисол тамоми маҳсулотошон дар ҳамин тамоми ҳамин чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ, чорабиниҳои ноҳиявӣ дар ҳама ҷо мисол рафта пешниҳод мекунанд, ҳамн ҳунарҳои дастии худро нишон медиҳанд. албатта ҳунармандон хеле нағзанд. бинандагони азиз, дар анамин деҳае ки мо қарор дорем бо номи Нафтобод ҳунармандони дигар ҳам будаанд ки ҳунарҳои мардумиро аз худ кардаву имрӯз баҳри мардум хизмат мекунанд ва мо кӯшидем танҳо доир ба анамин ду ҳунаре ки инҷо барои шумо пешниҳод кардем имрӯз барномаи худро омода созем ва дар барномаҳои баъдӣ албатта кӯшиш мекунем доир ба дигар намунаи ҳунарҳои мардумӣ барои шумо маълумот пешниҳод бикунем. зеро ҳунарманд оне ҳаст ки ӯ метавонад ҳамеша баҳри мардум хизмат бикунад ва мардум дар лаҳзаҳои зарурӣ
به آن مراجعت میکنند. تا برنامه دیگر شاد بمانید. دل است تو کندم ولی ندانم